ҷамовари пахта дар ноҳияи вахш идома дорад. кишоварзони ноҳия соли равон дар майдони 8449 гектар бо истифода аз тухмиҳои хушсифати ватанӣ ва хориҷӣ кишти пахта гузаронида, барои оростани хирмани бофайзу бобаракат ва то 25 центнери бардоштани ҳосилнокӣ азму талоши комил доранд. меҳнаткашони ноҳияи вахш ба номсоидии боди ҳавои имсола нигоҳ накарда дар майдони 9500 гектар кишти пахта гузаронда буданд. аз ин баъди офатҳои табиӣ 8449 гектар боқӣ монд. дар ҳамин заминҳои боқӣ монда меҳнаткашон аз сои дил меҳнат намуда имрӯз ҳосили деҳқон пурра расидааст. мана шумо хеле ки шоҳид ҳастен, мана аввалин корвони пахта ба корхонаҳои коркарди пахта ворид шуда истодааст. дар назди ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди сомонӣ ЛТД ба муносибати вориди корхона гардидани корвони пахта чорабинӣ баргузор шуд. ҷамоатро раиси ноҳияи вахш Қурбон Юсуфзода ифтитоҳ бахшида ҳадафи онро мухтасар арзёбӣ дошт. дар назди хоҷагидорон, механизаторон ва деҳқонони асили ноҳия муовини якуми раиси вилояти Хатлон Салимзода Амонулло Файзулло баромад карда таъкид дошт ки пахта боигарии асосии халқу давлат, нон, андоз, ҷойи кор буда рушди саноати кишоварзиро таъмин менамояд. аз пахта маҳсулоти зиёде истеҳсол мегардад ки эҳтиёҷоти рӯзгори мардумро таъмин мекунад. барои расидан ба қадри заҳмати деҳқон ҳар як тонна пахтаро корхонаҳои пунбатозакунӣ ба андозаи 8500 сомонӣ бояд қабул кунанд. аз ин нигоҳ зарур аст ки аз оғози маъракаи ҷамоварӣ ҳосил ба ин маъракаи муҳим вусъати тоза бахшида дурнамои истеҳсоли пахта супориро то 5 октябри соли равон таъмин намоем. таъкид дошт Салимзода Амонулло Файзулло. муовини раиси вилояти Хатлон Файзуллозода Заробиддин вобаста ба риояи қоидаҳои бехатарӣ, ҳисоботи саривақтӣ оморӣ, борхатҳо ва дигар ҳуҷҷатгузориҳо андеша баён карда рушди саноатро аз бештар ҷамъоварӣ кардани пахта ин ашёи хоми саноатӣ арзёбӣ дошт. дар вазъияти тантанавӣ ба як гурӯҳи калони деҳқонон, механизаторон, коргарони ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди сомонӣ ЛТД тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. ин қадршиноси онҳоро ба кор дилгар менамояд. корвони пурбори пахта аз хоҷагиҳои ҷамоатҳои деҳоти бисолагии истиқлоли Тоҷикистон, Рӯдакӣ, Тоҷикобод, Ваҳдат ва ҷамоати шаҳраки Килу вориди корхонаи пунбатозакунии сомонӣ ЛТД-и ноҳияи вахш гардид. корхонаи номбурда иқтидор дорад ки тибқи шаҳрнома бо хоҷагии тухмипарварии Кӯлоб, ҷамъияти дорои маҳсулияташ маҳдуди Дарё ва дигар хоҷагиҳо то 8000 тонна пахтаро қабул ва коркар намояд. то имрӯз бошад беш аз 200 тонна пахтаи кишоварзони ноҳия вориди ин корхона гардидааст. дар маҷмӯъ деҳқонони ноҳияи вахш пахтаи ҷамъовардаашонро ба 6 корхонаи пунбатозакунии ҳудуди ноҳия ва ноҳияи Кушониён месупоранд. имсол мана як хушбахтӣ, як хабари хуш ҳамин аст ки мана ҳозир аксарияти заводҳо ҳар як килограмм пахтаро бо нархи 8 сомонӣ қабул карда истоданд. ин деҳқонҳоро бисёр рӯҳбаланд кардааст. соли гузашта, солҳои пеш 4,5-5 сомонӣ буд. рости гап деҳқон аз кишти пахтаи коридагӣ зарар медид. имсол агар ҳамин 8 сум, 8,5 сум, 9 сум агар пахтара корхонаҳои коркарди пахта қабул намоянд, ояндаҳо ба ҳам майдони кишти пахта, ҳам истеҳсоли пахта зиёд мегардад. чунки пахта яке аз маҳсулотҳои асосии стратегӣ мебошад. фақат бо воситаи пахта мо метавонем ки нақшаи содиротиро иҷро намуда асъори хориҷӣ ворид намоем. дар ҳақиқат корхонаи пунбатозакунии сомонӣ ЛТД-и ноҳияи вахш ба қабул ва коркарди ҳосил пурра омода буда сари вақт ҳавасмандии деҳқонро таъмин менамояд. амалигардонии чунин иқдом имкони воқеӣ фароҳам меорад ки маъракаи ҷамъоварии ҳосил дар ноҳия рӯз то рӯз вусъат ёбад. Саидзода Шералӣ, Абдуқори Одина, Намозали Эргаш, ноҳияи вахш, ахбор.